روزی 22 август додгоҳи шаҳри Истаравшан мурофиаи пурсару садои ҷанҷоли сокинони деҳаи Лакат бо маъмурони милисаро оғоз кард. дар ҳоле ки пеш аз ин шаҳрдори Истаравшан ва додситони вилояти Суғд ба хабарнигорон аз ҳузури 5 нафар паси панҷара хабар дода буданд, дар курсии айбдорӣ танҳо 4 нафар нишастаанд. ба гуфтаи вазорати корҳои дохилӣ, ин афрод ба иттиҳоми эҷоди монеъ ва латукуби маъмурони пулис дар таърихи 31 майи имсол дастгир шуда буданд. 3 корманди шуъбаи корҳои дохилии шаҳри Истаравшан ва як зане ки дар дохили мошини онҳо буд ба ҳайси ҷабрдида ҳузур доранд. илова бар ин духтари ноболиғе қаблан дар суҳбат бо Радиои Озодӣ аз рафтори ғайриахлоқии милисаҳо шикоят карда буд, дар канори модар ва соири бастагонаш дар додгоҳ ширкат кард. додрасии ин муҳокимаро раиси додгоҳи Истаравшан Суҳроб Муродаризода бар дӯш дорад ва ӯ нагузошт ки ман низ ҳамчун рӯзноманигор дар рафти мурофиа ширкат варзам. ӯ дар ҳузури иштирокчиён гуфт ки ба ширкати шумо судшавандаҳо ва ҷабридаҳо розӣ нестанд. ин гуфтаҳои ӯро бо ишора муҳокимашавандагон тасдиқ карданд. барои иштирок дар мурофиа чандин сокинон ва пайвандони боздоштшудагон низ омада буданд, вале қисми зиёди онҳо низ барои ширкат дар мурофиа роҳ наёфтанд. тақрибан 2 моҳ боз ва ин ҳодиса баъди расонаӣ шуданаш боиси баҳси корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ гардид ва онҳо дар шарҳҳои худ хоҳони баррасии омилони ин масъала ҳастанд. пайвандони боздоштшудагон мегӯянд сабаби ҷанҷол ба масъалаи ахлоқӣ бо як ноболиғ духтари деҳаи Лакат рабт дорад, вале мақомот мегӯянд онҳо барои боздошти ҷавоне рафта буданд ки аз хидмати ҳарбӣ сарпечӣ мекард. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Истаравшан.